ман ба шумо ширкати Шифо Фарморо тавсия медиҳам. Доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. Суроға, шаҳри Москва. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. Касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки регистратсияҳошон дар база дани Россия ҳаст ё ки не, рақамҳои WhatsApp да муроҷиат кунед. Проверка мекунад ки регистратсияи шумо оригинала ё ки фалшивӣ. Якчанд хабарҳои нава баҳри шумо пешниҳод мекунем. Аввалин хабари мо оиди гирифтани патент дар Федератсияи Россия осонтар карда мешавад. Федератсияи Россия додани патент барои муҳоҷиронро соддатар мекунад. Барои гирифтани иҷозатномаи кор дар Федератсияи Россия имкон мешавад ки камтар ҳуҷҷат пешниҳод кард ва ин тартиб то охири соли 2022 амалӣ хоҳад шуд. Яъне ки вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия тасмим гирифт ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар Россия кору фаъолият карданияд барои гирифтани патенташ аз иҷа пас камтар ҳуҷҷат пешниҳод кунанд. Чихеле ки ҳозир чандин ҳуҷҷатҳоро ҷамъоварӣ мекунанд, баъд пешниҳод мекунанд. Дар моҳҳои оянда, дар рӯзҳои наздик ҳамира як тавре мекунанд ки шумо ба воситаи кам ҷамъ кардани ҳуҷҷат патент дастрас мекунед. дар назар аст ки ду талабот аз рӯйхати ҳуҷҷатҳои ҳатмӣ хориҷ карда мешавад. Яъне ду талаботе ки айни ҳол муҳоҷиро иҷро мекунанд ҳамура барои гирифтани патент, ҳамин ду талабот хориҷ карда мешавад. мефаҳмонам гӯш кунед. Якум, аризаи корфармо дар бораи тамдиди патент мебошад ва дуюм, шартномаи меҳнатӣ ё ҳуқуқии шаҳрвандӣ ки ҳамчунин тасдиқ он аст ки шаҳрванди хориҷӣ воқеан нияти кор дар Федератсияи Россияро дорад. ана ҳамин ду шарта аз байн мебаранд. тамошобинони азиз, мехоҳам ки дар идомаи видео як чизи дигаро қайд кунам. бисёри нафарҳо дар комментария савол метиҳанд оиди ба анҷом расидани даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 27 май қарор мебарояд ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом мерасад. ва чандин касои дигар боз савол метиҳанд ки айни ҳол чанд фоиз нақша ба анҷом расидагӣ. дар чандин вилоятҳо ва ноҳияҳои ҷумҳурӣ аллакай нақша пара ба анҷом расидагӣ, вале боз дар чандин ноҳияҳои дигараш ба анҷом расидагӣ нест. айни ҳол мутобиқи қонунгузорӣ 27 май даъваткунӣ ба итмом мерасад. ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.